модели моро вибр мекунӣ, аввал каталог менависӣ, дар WhatsApp мо каталог менависӣ, ман шумода вибра роҳӣ мекунам, нархош қати. Шумо вақте вибр карден, ҳамун сурата ман обратно мепартоем. Ман ҳисоб китоб мекунам, ту дар мепартом, боро мехарӣ, агар ки дар территорияи Москва бошӣ, Москвада бошӣ, агар миёӣ ай метро Марино саати 5 бегаӣ, ай 5 то 6 мегирӣ борта. Агар ки дар дигар шаҳрҳои дур бошӣ, яъне Новосибирск, Иркутск, Питер, яъне ҳамин шаҳрҳои Россияра дуруш, яъне ай ҳамин Москва не, Подмосковья област, ҳамун дал шаҳрҳои калон дур то Новосибирска, Якутия фарқ надорад, ҳамин Россия боша роҳӣ мекунем борта. Ана бародар, агар ай уҷоза кас кардем, вақти бора харидӣ, номут, фамилият, номерои пассиянта метӣ, мо туда оформит мекунем, Байкал сервис хати дар телефон ту SMS мебиёд ки амхели улицада бор терминалда биё биги айскла. Мери паспорт хати бора қабул мекунӣ, ҳамун сурати скриншота нишон метиву мегирӣ борта. Хоб, ана нафароне ки занг мезанен, як дона шида мешавад, бародаро донаки намешава фурӯхта. Хоб, ана нафаре мега ки савол мешава ки да як коробкаш намешава ки ҳамаша назбери 41-42 бор кунӣ, баъд ман бигирам оптовисена. Намешава бародаро. Як модели дигара, а як модели дига гирифта иша дар дури иш пур кардан номумкин аст. Яъне ин хеле мумкин нест. Яъне мо як коробкаро мехарем, ай дуруш чиза бигирем як чи дигара монем, багарам дуюм коробкаро бихарем ку, сеюм коробкаро бихарем ку. Барои ҳамон кори мо асос барои бизнесменои, моделои мо асос барои одамое ки бизнес мекунанд. Яъне ту мехоҳӣ ки вибр дошта бошӣ, 2 коробка бихар. Виброт бисёр дар кӯрад, 3 коробка бихар, 10 коробка бихар ки ту вибр дошта бошӣ. Хоб, иш ясна шид. Шахсе ки нав сар мекунӣ бора бародар, боварид мебиёя, 1 коробка бихар. Битони 2 коробка бихар. Ами 2 коробка хати сар ку бародар, иншоалло ки корот пеш меравад. 2 та вибр дошта бошӣ, ами 2 вибр, масалан клиентам ки нишон доди, иша як шахш мекуна, мегира, таболош пул мемонӣ, мефурӯшӣ, зиндагита тағйир метиҳӣ. Яъне агар ки нархошам ки надонӣ, ман нархошаш туда мефаҳмонам. Нигоҳ кун, ба шарте ки модели 500 сима хардиаи ман 900 сима бифурӯшиш бурава. Модели 800 сима хариди, 1600 бифурӯшиш бурава. Модели 1000 сима хариди, 1900 сима бифурӯшиш бурава. Модели 1500 хариди, 3000 бифурӯш. Модели 2000 хариди, 4000 бифурӯш. Моделое ки 2500 хариди, 5000 бифурӯш. Барои чӣ мегӯем бародар? Вақте ки моделои қимат хариди, ҳамун модел дар магазин 3 баробар қимат аст. Яъне 6000, 7000 ай нархошон. ту нархҳои бумон ки ҳамун одам вақти модел қапид ҳиссиёт мекунад ки ҳамин модел качественнее, бо нақшам арзона, ба чиз нақш арзонтарай ай магазинора фарқият мекунад нархаш. ба иму сабаб мегум ҳамин моделҳои мара лубои одаме дар дасташ биқапам мебинад ки сифати баланд дорад, яъне сифатиш хуб аст. барои ҳамун бародаро, агар ки шахсе ки мехоҳад нав сар кунад, авитада мемонам, дастройкаҳо метавонӣ бифурӯшӣ, метавонӣ дар WhatsApp буд ёри рафиқон дар роҳӣ кунӣ ки хеле моделай срочно ина нархаш арзон оригиналай фурӯшиай бародар мехарӣ. Лубои ёри ҷурат бибинад ки масалан модели хушрӯай нархаш арзонтара мехара ку. ҳамин бизнес ҳамиай бародар. барои ҳамон шахсоне ки дастройка кор мекунед ё ки дар дигар ҷо кор мекунед, ин фарқ намекунад бародар. ин дополнительный фоида тай. Яъне як чизе ки масалан ту кор мекунӣ, на ки бо даромади зиёдтарак мекунӣ. ин як бизнес ай. Кросовкиро мехарӣ ва кросовки ну намехара. дар хона дар як облакш монди, дар WhatsApp суратоша гирифтӣ, роиш кади лубои ёр ҷурада. Дар авито мондиша. Лубои кастра занг мезанад ки акай немиш маъқулай, амхали размер дори ҳо. Дар болош монди 800 сом, 1000 сом монди фурӯхтӣ бурафт. Мешавад як бизнеси бо отдельно барои зиндагӣ. агар ки ба фикри ман мувофиқ бошен, бародаро як лайк бичиқен ва дар канал обуна шен, навора паҳм кунен. ҳамин бизнеса бисёр одамо мехоҳанд ки ёд бигиранд. хонободу сарбаланд бошен. WhatsApp мада ҳатман каталог бинависед, ва шумо да вибра роҳӣ мекунам.